аз ӯ мероси гаронарзише ба мо ёдгор монд. каломи ӯ, шеъри волои ӯ абадан исмиро нигоҳ медорад. ин ҳарфҳо ба шоири халқии тоҷикистон дорандаи ҷоизаи ба номи Абуабдуллоҳ Рӯдакӣ қутби Киром тааллуқ дорад. мо имрӯз тасмим гирифтем ба қадамҷои ин шахсияти нотакрор қадам гузорем. суроға шаҳри Душанбе, кӯчаи Ҳабибулло Саидмуродов 8. نور میدید شفایم میکرد، تار میدید نوایم میکرد، همچو آینه دارا صافم چشمه میدید صفایم میکرد. رازی مردم نره بردم به زبان، غنچه میدید قبایم میکرد. راستی بر قلب من الفت شد، خضر میدید عصایم میکرد. وقتی جوشیده سری شوریده یار میدید صدایم میکرد. مثل من شاعر شیرینگوی را عمر میدید بقایم میکرد. зиёда аз 500 китоб аст дар инҷо. шоирон, нависандагон китобҳои худашонро ҳадия кардагӣ ва инчунин аз они падаронро мо дар ҳамин вай нигоҳ медорем ва кам кам гирифта мехонем. мо ҳозир ҳузур дорем дар утоқи кории падарам, ки дар инҷо нишаста корҳои эҷодишонро мебурданд. дар ин хона асосан расмҳо, ёдгориҳо аз рафиқон, аз дӯстон, китобҳо аз эҷодиёти шоирони ҷаҳон, баъзан суратҳое аз давраҳои ҷавониҳошон, аз бо модарам расмшон, кӯзаҳои ёдгорӣ аз рафиқон, аз бародаронашон. ин расм аз ҷониби адибони хуҷанд тақдим шудааст дар ҷасни 50-солагишон. ин ёдгорӣ дар санг акс ёфтааст аз ҷониби сангтароши хуҷандӣ Ибодулло вай тақдим шудааст ба падарам. ҷомеи охироне ки дар тан пӯшида мегаштанд, охирин солҳои ҳаёташон ба берун ба сайргашт тоқӣ, аз они охирон тоқӣ ки дар охири ҳаёташон дар сар ба бар кара мегаштанд. инҷо мизи кории устод Қутби Киром аст, ки дар инҷо бештар шабҳо эҷод мекард, бо ҳамин айнакҳо, бо ҳамин қалами зебо эҷод мекард. худоё тоҷиконро амон бахш ози худхоҳӣ. дилам садпора шуд аз маншаи ин ҷои он ҷоӣ. падари ман бисёр меҳмондӯст буданд. дар хонаи мо бисёр меҳмонҳо, бисёр шоирон, нависандагон меомаданд, базм мекарданд. падари ман бисёр дӯст медоштанд шеърҳои классикӣ ва чашмакон гӯш мекарданд. дар ин хона меҳмонҳои бузург бисёр пои қадамашонро гузоштанд. масалан Рустами Абдураҳим, Одина Ҳошим, аз нависандагон ва шоирон Фазлиддин Муҳаммадиев, Лоиқ Шералӣ, Боқӣ Раҳимзода, Мирзо Турсунзода дар бисёр вақти зиндагии ҳаёташон буданд, дар хонаи мо бисёр омада мешитанд.
این قلم سال 1990 از جانب ادیبان مملکت رومانیا و پدرم همچون یادگاری تقدیم شده است. از همان سال تا این جانب در این موزه نگاه داشته می شود. این دوتار قزاقی باشد از جانب ادیبان قزاق، از آن جمله از شخصا از نام الجس سلیمانوف و پدرم تقدیم شده است. در اینجا نگاه داشته می شود. شاعر خلقی تاجیکستان قطبی کیرام 18 دکبر سال 1932 در ناحیه عینی ولایت سوق به دنیا آمده. سال 1996 در شهر دوشنبه از دنیا درگذشت. قطبی کیرام برای بلند برداشتن نظم تاجیک و رشد ادبیات خدمتی به اندازه کرده است.